як гурӯҳ коргарони кирояи ширкати сохтмони Абртекстил шикоят доранд, ки ин ширкат музди кори онҳоро надода ва онҳоро аз кор ҷавоб додаанд. ин гурӯҳи коргарон аз 11 нафар иборат буданд, ки ҳоло ҳар кадом дар сохтмонҳои дигар кор мекунанд. бо раиси ҳамҷа Маҳмуду Фарҳод договор кардем. Договор даҳонӣ буд. барои як бетон 190 сомон медиҳам гуфт. ва аз рӯзи 1 сентябр мо корро дар оҷа сар кардем, то 25 кор кардем. дар 22 число мо бетон гирифтем, переки тияр рехтем. кора напарафтем. мо далаши давом дода истода будем. дар чораи наҳума кора сар кардем. омада раис ба мо гуфт, ки баромада равед, шумо камен, мисол чӣ намекунам. фаҳмай хеле коргар дар кор нест, баромада равед. ва мо фуромадем, пулмона талаб кардем, ки пули моро тиед. ба гуфтаи сохтмончиён, пули коркардаи онҳо дар ин муддат 49 000 сомониро ташкил медодааст. масъулони ширкати сохтмонӣ танҳо 5 000 сомонӣ ба онҳо пардохт кардааст. коргарони сохтмон ба додситонии ноҳияи Исмоили Сомонӣ муроҷиат мекунанд ва барои таҳқиқи ин мушкил шуъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанберо муваззаф мекунад. хадамот пас аз таҳқиқ ширкатро муваззаф мекунанд, ки музди кори сохтмончиён каме бештар аз 22 000 сомонӣ аст ва пардохт карда шавад. сохтмони меҳнат хай омада мора байонотомона гирифт, ҳалнома бировард, гуфт, ки шумо метунед ҳамо 200-ра ё гиред ё ки ба суд муроҷиат кунед. мо рости гап дар муддати 3 моҳе ки гузашт эҳтиёҷ ба сум шудем, дар хона семья дорем, сум талаб кардем, ҳамин 200 сумиро ба мо надоданд. як масъули ширкати сохтмонии Абртекстил дар суҳбати бидуни навор вуҷуди ин баҳс бо сохтмончиёнро тасдиқ кард ва гуфт, барои беқарордод ба кор қабул кардани сохтмончиён хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат 2 корманди ин ширкатро ҷарима кардааст. аммо дар посух ба сабаби напардохтани маоши сохтмончиён гуфт, онҳо корашонро пурра ва босифат иҷро накардаанд. ҳатто дар оғоз 22 000 сомонии муқарраркардаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнатро гирифтан нахостанд. сохтмончиён мегӯянд ҳоло дигар пуле надоранд, ки ба додгоҳ муроҷиат кунанд. дар тоҷикистон баҳси напардохтани музди сохтмончиён зиёд ба мушоҳида намерасад, аммо ҳолатҳои ҷудогонаи баҳси ширкатҳои сохтмонӣ бо коргарони кироя вуҷуд дорад.